Бародарҷонои ман, тамошо мекунем Opel Astra G, кузови хэтчбек. Хеле ки шумо бисёр мепурсед, срочно фурӯхта мешавад. Нархаш ҳам беҳтарин нарх аст, бародаро. Бо кожаный салон даст ин ҷинганчукчаи мо 55 000 сомон гуфта истодан. Солаш 2000-ум, кожаный салон, мотор 1,6, простой аст. Бародаро, марҳамат кунед, мебиёед, аз наздик тамошо мекунед. Цвети металлик аст, ҳуҷҷатош камтар мондагӣ будааст. Яъне бинем кунед, чор баллонош нав, чор дискачаи сотка каки надид, сотка аст, комплектация сотка. Колесош бар нест, бародаро. Вақте бошам, тамошо кунед, металликча, хушроат. Салона тамошо мекунем ҳозир, марҳамат. Ана кожаный салон, кожаша нигоҳ кунед, блестит мекунад кожаш. Як хел кадом кадом шинос гуфт, ки э, Астра Джи кожаный салон надорад. Хеле хел дорад кожаный салон, бардора. Ин кожаный салон, чор оина электро, кожаный салони оригинал бошад, заводской, бардор, обогрев сидений мешавад. Кожаный салон ҳамаш ба ҳатман, яъне обогрев сидений ҳам дорад, кор мекунад ҳамаш, бардор. Мебельный салон, салон элеганс будааст, берунаш сотка. Ҳолати салончош, бардарҷон. Пробег 313 000 километр, се круг гаштагӣ. Лабаҳои алиш мекунед, лабаҳои трещин доштааст, кондитсионер дорад, коробкаи механикати. Марҳамат, бардаро, срочный чӣ хел аст, бардаро? Марҳамат, 55 000, срочный. Марҳамат, шерои нар, тамошо кунед. Астра Джи хэтчбек, солаш 2002, мотор инжектор, бензини холӣ. Нархи дастрас 63 000 сомон, бо як камтар муомила. Дискои селекшн, баллонҳои нав, 3 моҳ ҳуҷҷат, утилизация дора, чордар электро, автопилот. Гап хабари мошинча соз, цвети чернил. Мошинча краска кор надора, як дарш камтар кор дора, пачақ шидага, нишонтон метам. Мақсад, полный краскаш намети, як дарш камтар подводита. Мисоли гап, нишонтон метам, неки кузоваш тозай, мотор, коробка, кузов дилпир тоза. Ин еми даршай камтар волна дорад, десем хайрай. Марҳамат, чордар электро, мультируль, монитори андроид, климат-контроль. Хулоси гап, харидоро боша, марҳамат. Чанд литр расход дора? Чанд қар расход дора? Бензини холӣ боша, 7 литр мекунад, 7 литр дар 100 километр расход дошта. 63 000 сомон бо муомила, варианти алиш нест. Ҳама каса мерем, лайкҳоро мезанем. Касе ки меҳмонай, подписаться кунем. Мошино арзон мода бисёр меғалта. Бародарҷонои ман, дӯстдорони Мерседес Бенз сечка, тамошо кунед. Ани сечкачаи мо солаш 1999, лабаҳои антиблик даст, мотор 2,0, дискачои 210, кузов, балонош дар ҳолати хуб аст. Хуб, ҳуҷҷатош ба фикрам солона, ҳуҷҷатош солона буд, тонировкаш кам мондаги, лозим мепурсем абор дигар. Бале, ҳуҷҷатош солона, тонировкаш тамом мешудааст камтар, 1-2-3 рӯз пас. Мотор 2,0 гуфтем, ду глушитель дед, задний камера надорад, парктроник дорад. Бардаро, мошинчаш бад нест, нархам нархи хушрӯ. Комплектацияш бошад агар, Эсприт будааст. Салончоша бинед, чӣ зиндаак аст. Камтарак ина инҷа боша, сиденияша туғрӣ мекунед. Ана коробка механика. Салончоша ку нигоҳ кунед, обогрев сидения албатта дорад, кондитсионер дорад. Пробег чор круг гаштагӣ аст, гази евро чор дорад. Бардаро, ҳаст харидоро, марҳамат. Фикр мекунам, варианти бад нест, нархи беҳтарин 59 000 сомон, срочный фурӯхта.